дар вақтҳои пеш мардуми мо ҳамаи он чизҳоеро ки намедиданд мегуфтанд ин ҷин аст ё ин ки аҷина. лек дӯстон, ман имрӯз барои шумо якчанд роликҳое омода сохтам ки баъд аз тамошо кардан дар ҳақиқат дар ҳайрат меафтед. аммо пеш аз сар кардани ролик дӯстон, ба канали мо обуна мешавем, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. ин видеоро дӯстон як охранник дар архиви почта ба навор гирифтааст. ин охранник худаш мегӯяд ки дар нисфи шаби ногаҳон чароғи ин ҷо хомӯш шуд ва ман хостам ки ба подвали ҳамин ҷо фаромада чароғро аз сари нав гирён кунам. лек дӯстон, вақте ки ӯ ба поён хамиданӣ мешавад, рӯбарӯи ӯ як чизи хелом аҷиб бо чашмони хелом калон ба сӯи ӯ нигоҳ мекунад ва дар ҳақиқат ин ҷавон метарсад. ва вақте ки ин ҷавон ин чизи хелом аҷибро мебинад, зуд ба берун баромада милитсияҳоро хабар мекунанд. лек вақте ки милитсияҳо ба ин ҷо меоянд, дар ин ҷо ягон чиз пайдо намекунанд ва ин ҷавон худаш мегӯяд ки агар камераи ман намебуд, бисёре аз мардум маро хаёли девона мекарданд. ин ролики хелом аҷибро бошад дӯстон, дар Индонезия ба навор гирифтанд. соҳиби ин ролик худаш мегӯяд ки дар нисфи шаби аз даруни фермаи мо садоҳои хелом аҷиб мебаромад ва вақте ки ин ҷавонҳо ба ин ҷо меоянд, мебинанд ки яке аз ҳайвонҳои онҳоро чизе сахт доштааст ва мехоҳад ки ӯро бикушад. Awas digigitnya, hati-hati. Awas, awas. Lepas, lepas. Awas, awas, awas. Awas Mat, awas Mat. Mana tadi? Ambil kayu, gebukin pakai kayu aja. Tuh. Mana? Oh ini nih. Kejar nih, gebuk. Ada. Ya, itu. Ya. ва вақте ки ин ҷавонҳо ин бузро халос мекунанд, мехоҳанд ки ин чизи ғайриоддиро бидоранд, то ки бифаҳманд ин дар ҳақиқат чӣ аст. лекин чизи ғайриоддӣ зуд ба даруни об даромада дар ҳамон ҷо нопадид мешавад ва ин ҷавонҳо наметавонанд ӯро бидоранд. ин видеои хелом аҷиб ва даҳшатнокро бошад дӯстон, якчанд блогер дар даруни ҷангал дар нисфи шабӣ ба навор гирифтанд. ин ҷавонҳо худашон мегӯянд ки мо танҳо хостем дар ин ҷо якчанд кадрҳои аз видеои худамонро гирем. лек вақте ки онҳо ба ин ҷо меоянд, аз пушти дарахтҳо як чизи хелом аҷибро мебинанд ки ба мисли одам аст, лек хело ҳам хароб. Loco, mira. ¿Qué es eso, güey? ¿Qué? Loco, no mames. Ese es un nahual, güey. Ese es un nahual, güey. No mames. Mira, güey. Güey. No mames. Vete a la gorra. No. Vete. ин ҷавонҳо ба боварии комил мегӯянд ки мо дар ҳақиқат рейкро ба навор гирифтем. лек бисёре аз комментаторҳо дар комментарияи ҳамин ролик менависанд ки ин ягон хел рейк нест, ин танҳо ягон девона асту белибос дар даруни ҷангал мегардад. лек ба гуфти шумо чӣ дӯстон? ин роликро бошад дӯстон, якчанд блогер дар як ҷои кӯҳна ба навор гирифтанд. инҳо худашон мегӯянд ки вақте ки мо ба ин ҷо наздик шудем, дар ҳамон лаҳза аз гирду атрофи он ҷо садоҳои хелом аҷиб мебаромад. лек боз бинед ки дар камераи онҳо
якчанд маротиба як чизи хелом аҷиб бо ранги сафед метобад. Aguas, se cerró otra vez, ¿eh? ¿Quién eres? ¿Quién está aquí con nosotros? ¡Uy! ¿Perdiste la vida aquí en este lugar? Respóndenos. ¿Te sientes sofocado aquí? Está muy fuerte ¿Te aquí. sientes sofocado? Mira, ¿Te sientes? Kevin, te voy a dar el aparato para que lo tengas. Sí. Sin Si caso estás aquí alguna entidad de este lugar, queremos que se manifiesten con nosotros. Uy, aguas. ¿Qué se escuchó? Hey, no seas mamón, güey. Son golpes. ¿Qué es lo que quieres? ¿Quieres que nos alejemos de este sitio? Como que alguien se quiso quemar, ¿no? Sí. A la mano, güey, sí me tocaron. No, vi como que alguien agarró, como que alguien agarró algo. ¿Hola? Ten cuidado. Mira la puerta. ¿Por qué nos quieren dejar aquí encerrados? Hey. Este lugar está totalmente lleno de manifestaciones. Es arriba. ¿Hola? Mujer, ¿eres tú la que está aquí? Mira. Mira. Mira, alguien de blanco. No mames, lo capté, güey. Corre. No mames, güey. Bestia, güey. ¿Quién eres? ¿Qué pedo, güey? ¿Qué fue eso, güey? No mames, güey. Ten cuidado. Ten cuidado. Ay, no mames. ¿Qué pedo, güey? Abrieron la puerta. La neta, porque no sé si vivo o muerto, güey. No sé, güey, que suba un hombre primero, a ver, qué pedo, güey. Pero somos 100,000 personas, ayúdenme a compartir. 20,000 personas en TikTok, igual la Ouija. ¿Quieres que nos vayamos de este sitio? ¿Estás enojado porque estamos aquí en este lugar? ва баъд аз оне ки ин ҷавонҳо ин роликро дар сайтҳои интернетӣ монданд, гуфтанд ки дар ҳақиқат дар ин ҷойҳо ҷинҳо зиндагӣ мекунанд, барои он ки ҳеҷ кас намедонад ки барои чӣ ин заводро маҳкам карданд ва шояд ки дар ин ҷо дар вақтҳои пеш ягон ҳодисаи нохуш рух дода бошад. ва фикру ақидаи худро оидин дар комментария нависед дӯстон. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи мо ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.